аввало ассалому алайкум шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон, тамоми қишри ҷомеаи шаҳрвандӣ, муҳоҷирон, мухолифон, муборизон, аз мансабдори оддӣ то мансабдори баландпояи озодихоҳ. имрӯза мавзӯи мо ки чанд вақт набудем мо бахшиш мепурсем якумашин ки аз тамоми қишри ҷомеа, барои он ки кор буд, защита диплом доштам, рости гап мардум мо дипломоморо гирифтем. ина дипломҳои байналмилалӣ, яке аз ҳамин дипломҳо оид ба чӣ аст? барҳам специалист мутахассис оид ба чӣ аст? конфликтҳои сиёсии дохилӣ ва хориҷӣ. ана инаш аст конфликт, ина сертификат аз ҷониби Красный крести Олмон, Германия ва Созмони Милали Муттаҳид. ана ин корҳоро мо кардем, диплом защита доштум, рости гап 4 диплом гирифтам ман. яке аз онҳо оид ба спасательни чӣ МЧС бурин, дуюмаш оид ба частни охранная компания, лицоҳои определёнии охранаш, сеюмаш оид ба биологически химически оружие ки ҳаст, а чорумаш оид ба конфликтҳои сиёсӣ. яъни диплом дорем, тасдиқ, тамоми давлатҳо тасдиқ кардаги, защита кардаги ман ҳастам. баъд ҳаракати сиёсии мардумии озодихоҳа, низомномаша ман фейсбукда мондум. тамоми мардумда хоҳиш дорум ки Созмони Милали Муттаҳида ина печатош тасдиқ шудагӣ, Созмони Милали Муттаҳида 189 давлатда, зиёда аз 189 давлати дунёда регистратсия шудагӣ ҳаракати сиёсии мардуми демократии Тоҷикистон, ҳамчун ҳаракати мардумӣ тасдиқ шудааст. барои ҳамин вақти мо ана ҳамуҷада банд буд. аз ҳамин сабаб аз тамоми қишри ҷомеа он чизе ки мо анализ карда биромадем дар давоми сол, ман шуморо гуфта будам ки 2023 якум баромади ман аст. барои он ки ман 2023 баромад накарда будам, барои он ки мо ждат доштем, аммо ҳамаш регистратсия шудани анамин системая дар арсаи байналмилалӣ, Созмони Милали Муттаҳид ва давлатҳое ки аъзои Созмони Милали Муттаҳид ҳастанд. ҳама ҷода мо регистратсия кардем, дидем коғазора. ҳар касе ки мехоҳад бо низомномаи ҳамин ҳаракат шинос шавад, ҳатто кормандои давлат, ҳатто оппозитсион, лидерои оппозитсия, буроен алоқада ман поини видеода мондагӣ роӣ мекунем, шинос мешем. мақсади мо мардуми ҳаракат аст ва Созмони Милал бо омӯхта биромадани чӣ вазъи дохилии сиёсӣ ва чӣ дар байни мухолифо ҳамаи изучат карда биромада ана ҳамин системаро ташкил кардам бо мардум ва аз ҷониби худи мардуми миллати тоҷик мутахассис. инами ман бетараф касе ки мехоҳад чӣ аз ҷониби ҳукумат, чӣ аз ҷониби мухолифин мебурод дар ҳаминҷа дискуссиони площадка бе дашном, бе таҳқири якдигар, бе ягон чиз проблемаи ҷойдоштаи ҳал кардан, проблемае ки сар задагӣ барои мансаб, барои дига чӣ. ҳаракати мо, ман шуморо мегӯм, ҳаракати мо касе ки аз ҷониби ҳукумат ҳам аст, чӣ аз ҷониби чӣ, мо мардум ҳастем. мо вақте ки азоб кашидем, тамоми давлатҳода ман исбот карда додум, далело қатъӣ 4 солу 5 соло таҳлил карда биромад, институтҳои сиёсии тамоми давлатҳои абарқудрат таҳлил карда биромад ки причина куҷо дааст, сабаб дар куҷо ки ҳамин тоҷик ягон площадкаи сиёсие нест, ки ягон площадкаи сиёсӣ на дар байни қазоқҳо, на дар байни узбекҳо, на дар байни беларусҳо, на дар байни украин, на дар байни русҳо ягон площадкае нест ки зану фарзанда таҳқир кунанд, ягон площадкае нест ки заноро бироварда нишон диҳанд. ин площадка мумкин нест. ин чизо бояд этап гузаштан дар кор. барои ана ҳамин чиз ман худам мутахассис ҳастам. ҳатто ҷониби ҳукуматам чӣ гапе дорӣ, чизе фикре дорӣ, пешравӣ дорӣ, буро алоқа гап зан, канал 24 соат кор мекунад, маблағош супоридагӣ, фонд дорад и проект,
این پروژه فاند دارد که از جانب دولت‌های دموکراتی فینانسیرواد میشه. این پروژه گذشتگی پروژه است، تصدیق شدگی پروژه است. این خیلی یگان چی نیست. برای همین این حرکت یگان وقت یگان چی اعلان کردن نمیتونه که تاجیکستان، من شما را میگم، کسی که از جانب مقامات حفظ حقوق، کارمندای مقامات دولتی تاجیکستان حتی براین، من شما نظامنامه‌اش رعایت میکنم، خیلی است. برای آنکه تمام قانون‌های دموکراتی که شرطنامه‌های بین المللی که تاجیکستان تصدیق کرده، امضا کرده، اعضای آن میباشد، در اساس همین نظامنامه همین ترتیب داده شده است. تنها برای برهم زدنی تمام مخالفت‌هایی که مردم استرادت میکنند، مردم عادی، برای کرسی، برای وظیفه، هر چیزی که باشد، پروسته هر یک طرف هر چیزی که ما تحلیل کرده برآمدیم دوامی سال دا او را ما حتی بگوییم که بلاکیروفکا کن، همون زاپیسایی که کسی در جانب ها دا پیسان نمیآید بگوییم که بلاکیروفکا کن، ما بلاکیروفکا میکنیم. برای آنکه نظامنامه تمام قانون همین وقتی که شما افیسیال مراجعت میکنین میگوین که انمون زاپیس نپریمر برآمده که هست انمون بلاکیروفکا کنیم، ما بلاکیروفکا میکنیم. و تحلیلی بود و اثبات بود و در اساس ایزوچینی اینستیتوی سیاست شناسی دولت ها بود. برای همین قچیز مردم که استرادت میکنن، همین حرکت یگانه حرکتی که رقمش هم یک هست، این همین پاکت سازمان ملل متحد آمادگی است، رقمش هم یک هست، یگانه سیستمی که رجیستراسیون رقم دارد، یک رقم دارد، این اینجا رقمشه. برای انم خایکو دیگه یگان سیستمی خیلی از جانب تاجیکستان هم تصدیق شدگی نه، از جانب مخالفای تاجیک هم تصدیق شدگی نیست. خیلی حرکت برای آنکه برای این حرکت شدنش من خواندم یکمشین که تیار شدم، به حد پروسیدور ها را گذاشتگیم، به حد عذاب را گذاشتگیم، تنها با مقصدی سرجم کردن، برهم زدن مخالفت، تمام چیز برای وظیفه جنگ نکنین، تنها همین برای وظیفه جنگ نکنین و مردم سرادت نکنن. شما یا ما را توغری بفهمید. حرکت سیاسی بین المللی اعتراف شدگی. من شما را میگم همه بلوک ها را دارد، آدما داریم، ما اوجه آدما آمده استن، طرفدارای ما هست، جانبدارای ما هست، چی ژورنالیست، چی آدمای اکتیونی دانشمند، مردم تاجیک دانشمند است. برای همون کسی که حتی گماش کسی که تحقیر میکنین، اپوزیسیون هم چی نکنین، خوشرو گوش کنین، برای نظامنامه‌اش پیشنهاد میکنم، همون کوراتر دیگه آدماتون دا پیشنهاد کنین، بعد برآمده صحبت کنین، یگان تحقیر نکنین، دیگه تحقیر بس. یگان پلشتکای سیاسی بین المللی دا غیر از تاجیکا زن و فرزند یکدیگر تحقیر کردگی پلشتکا نیست. ما در آمدیم، من تحلیل کردم، من همش تحلیل کردم، انالیز کردم، خواندم، دیپلم زشیده کردم، بعد میدان دا برآمدیم، پروژه تصدیق کنندم، بعد میدان دا برآمدیم. برای همین قصبه هر یک کسی که هست باید برای ما فیسبوک دا موندگی موجه زبان انگلیسی کتی، زبان روسی کتی، زبان چکتی، تاجیک کتی. کسی که دادابای ویزاتلو بوده بیسیم فیسبوک دا میبروید، همونجا دا میبینین نظامنامه‌اش هست همونجا دا. بعد ایجا دا اون زاپیسایی که هست کسی دا پیسان نیست، بگوین ما میگیریم ارخیوی سازمان ملل دا میروید. برای اینکه این اینستیتوی بین المللی تحلیل کرده برآمدگی، ما حق او را کور کردن نداریم. هر یک زاپیسی که برآمده بود همش اینستیتوی همون سازمان ملل متحد ما پیشنهاد کردیم، ارخیوش دا میایسته. پروسته هر یک کسی که هست ببراین پلشتک مردمی است، برای آنکه حرکتی که حزبی هست مخالف و حزب و یا مقصد قدرت به آمدن دارن. وقتی که مقصد قدرت به آمدن دارن از پلشتک خودشون اینترسی حرکتاشون دستگیری میکنن، طرفداری میکنن. از جانب حکومت اینترسی حکومتی که قدرت به ما نمفته، وظیفه به ما نمفته دستگیری میکنن. انا این پلشتک اینجا رد آزادی نه دیگه، پلشتک اون نیست که شما گفته نتونید. اون چیزی که بودین خطا گفتین یا یک کس تحقیر کردین یا یک اون گپی نیتو برآمد یا که تحلیل نکرده گپ زدین، میگوین کور کن ما کور میکنیم. این انمیخه پلشتکایی که تنها به تاجیکان داخل دارد برای سرجم کردن
барои проблемае ки ҷой доштая ҳал каранд. Проблемаи ман кардаги нестам. ман худам ҷабдидаи ҳамин проблемаҳо ҳастам. ҳама медонад, вес давлатҳои дунё медонад ин чиза. ҷабдидаи ҳамин проблемаҳо ҳастам. лекин барои решении ҳамин проблема мо ана ҳамин чиза сохтем, хонондан ҳамаш ҳаст. мо пешниҳодам мекунем, чӣ ҷониби ҳукумат, чӣ оппозитсиона лидерош, буроен фикротона гап занем, баҳс кунем, танҳо таҳқир накунем. нисбати зани якдигар, фарзанди якдигар короро накунем. танҳо проблемаи ҷойдошта ҳал кунем. проблемаи ман кардаги нестам, бо мегӯм. падари ман кардаги нестай, авлоди ман кардаги нестай, ягон кас кардаги нестай. ё мардуми оддӣ мо караги нестем. мо маҷбур шудем ки худ мо анамихе площадкара кушоему ҳаракати сиёсида мардум худаш ворид шуд. шуморо тасдиқ кард, шуморо гӯш кард ҳамақа соло. аксар одам зиндонда аст, мардуми оддӣ. ягон одами бачи раис зиндонда нест. ҳама одамое ки аст? мардуми оддӣ зиндонда. ҳамаи ҳамина таҳлил карда биромада ана ҳамин площадка сохта шудагӣ. ҳар касе ки ҳаст, телефона ман мондагӣ поёни ҳамин записта меҷихен, мебурояд ватсап хати, низомнома мегӯӣ. ҳар як чиз мо пешниҳод мекунем, хонем, шинос шавем. танҳо бо мақсади ғараз не бубуроен, фикротона бугӯен. иҷада ҳайку интереси ҳизбу ҳараката яктараф мемонӣ. танҳо агар шумо бо ҳамроҳии мардум бошен, аз номи мардум ки суҳбат кунен, танҳо бо мақсади барои дастгирии мардум гап мезанем. мо ҳаракати сиёсии мардумии демократии тоҷикистон аксар қисми моддаҳои конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистонро эътироф мекунад. то моддаи 47 ки оид ба озодии инсон асоси сохтори конститутсионӣ аст, эътироф мекунад. оид ба сохтори судия эътироф мекунад, вазъи бадахшони кӯҳия эътироф мекунад, прокуратураш аст, баъд тағйиру илова ба конститутсияро эътироф мекунад. қисме ки оид ба тағйироти мисол президент, оид ба дигар чизо ҳаст, мо ора қисман эътироф мекунем. қисман пурра нест, қисман. барои анаҳамиқа ҳар як касе ки ҳаст, ягон чӣ накунем, саросима нашав. асосан коргарои давлатӣ да ман гуфтанӣ ҳастам, коргарои мақомоти ҳифзи ҳуқуқ да гуфтанӣ ҳастам. ҳар як инсон бояд дуро фикрата бугӯ. одамое ки чӣ мекунанд, дигар площадкаҳо кати айрасия истода, тоҷикои байнашто мухолифат меандозанд, тоҷикои сиё мекунанд, ӯо хуҷаин доранд. ин чизоро ҳар якташа бояд ҳар як кас донад. танҳо аз ҳар як инсон хоҳиш ки чӣ проблемае ки дошта бошен, мебуроен озодона, бедашном, бетаҳқир гап мезанен, суҳбат мекунен, мефаҳмонен. чӣ аз ҷониби ҳукумат, чӣ аз ҷониби оппозитсион, касе ки площадки мо озод аст. площадки мо озод аст, дари мо барои ҳама боз аст, кушодагӣ аст. лекин мо ба ягон хоҷаи намедонам асос сабаби тамоми конфликтҳо, пушти ҳамин конфликтҳоя мо изучат карда биромадагӣ, институтҳои байналмилалӣ даже изучат карда биромадагӣ, дига определёни шахсони манфиатдоре ки аз Тоҷикистон манфиат ба даст меоранд ба тариқи маблағ, тоҷик не ӯ, вообще дига одамо ана ҳамун анами чизоро месозанд. тоҷики ҷанг мемонанд, як хонаи ҷанг мемонану моликитша медизанд. ана ҳамин ҳолат ба даст задагӣ Тоҷикистон айни ҳол анамихе ҳолат дучор шудагӣ. барои он ки ман шумода як гап мегӯм ки асосиша мегӯм, данни время политически глобальни ситуатсия, политически ситуатсии дунёро таҳлил мекунем. например қазоқоро бинем, ягон танҳо барои ҳамун давлати худшона пеш рафтан, чӣ берунда бошад, чӣ дохилда бошад, ҳамаш барои якдигарша таҳқир кардан, зану мардаша таҳқир кардан не, танҳо бо мақсади якҷо шудан гап мезананд. чӣ ӯзбеко, чӣ қирғизо, ҳамаи миллат, ҳамаи давлатҳо, ҳатто чечено, ҳатто тамоми оппозитсионе ки ҳаст, зану фарзанди якдигара чӣ намекунанд, гап намезананд. ин намедонам асри 19 аст, зану фарзанд ба часпидан, зану фарзанд ба атака кардан.
аз хонавода ҷудо кардан инсона падару модараш ба ҳуҷум кардан ин идеологияи кӯб нашудааст. Дига ягон ҷода истифода намебаранд, аксар давлатҳода истифода намебаранд, ҳама якҷо шуда истодааст. аз сабабе ки мақсади ҳамин охирон гапи ман ҳамин ки барои тоҷикистон аз харитаи дунё нест нашудан мекунем. инам қагаб мегӯм. касе ки сиёсата мефаҳмад, касе ки мефаҳми мебурои алоқада ман туда мефаҳмам чӣ ҳукуматада чӣ тарафада ҳамада чотка детайлна мефаҳмам ҷоҳоша ки барои тоҷикистон аз ҳамун харита нест нашудан. ҳозир ана ҳамун протседура рафтаистанд, ана ҳамун протседурада наздик шидаистанд. барои ана ҳамин ҳар як инсон таҳқир накунем, дашном накунем. касе ки аъзои мо ҳаст, ҳамин ман шумода як гап мегӯм. ҳамун одамое ки озодихоҳ, ҳамун партизан озодихоҳ мешавад, ман шумода як гап мегӯм. анами шумода охираш ҳамин гап шумо хеле ки анонимни ҳастен, номои аккаунтотон Рустами Эмомалии Озода ана ҳамун кати меистен, фақат менависен комментария дода Freedom Mention Tajikistan барои он ки дунёи имрӯза аз асри 19-15 намедонам 14 фарқ мекунад. барои он ки асри 19 саршавишта ҳамун ҳаракати партизанӣ озодихоҳӣ ба тариқи яроқ, ҷанг, зулм буд. айни ҳол ба тариқи информатсионӣ шуд. ана ҳамин чиза ҳамин мо аҳмод ҳамин партизан озодихоҳо ана ҳамина регистратсия кард ва современни яроқи дунё ки инами информатсиони ҳаст ана ҳамин кати амал мекунем. ани мо регистратсия шудагӣ ҳаст, ани мо созмони милал дар регистратсия шудагӣ ҳаст. мо мардума танҳо онҳо қабул карданд. тамоми давлатҳое ки 180-190 конгресси амрико, Европарламент ҳама тасдиқ кардагӣ ҳастанд. мода ҳамаша пешниҳод кардагӣ ҳастанд. ҳамаша принсипош, низомномаш ҳамаш қати мо пешниҳод кардагим, проект, сабабош, омилош ҳамаш қати. барои ҳамин ягон вақт дили дур наравад, фақат Freedom Mention Tajikistan комментарияҳо биём. Freedom Mention Tajikistan таҳқир намекунем. таҳқир бас аст. таҳқири ту 11-12 сол таҳқир кардем, сиё кардем, зана гап задем, ҳама чира гап задем, ягон натиҷа надод. танҳо Freedom Mention барои он ки дар давоми таҳлили яксолаи мо чӣ гуна чанд амалиётое ки мо ҳамон ҳаракат ки санҷиш гузарон, созмони милали муттаҳид, давлатҳои ҳамон абарқудрате ки таҳлил кард сиёсати Тоҷикистона чӣ аз дохил чӣ аз берун, танҳо ҳамин калимаи Freedom Mention Tajikistan шуморо озодӣ ба мебарад. дига ягон чӣ нест. Freedom Mention катияи ку Ҷорҷ Вашингтон амрикои озод карда буд. Freedom Mention катияи ку анами калима кати просто амрико буд. иҷаш Тоҷикистон ҳамин калима катияи ку аврупо шуда буд. Хитой давлатҳои пешрафта, Швейтсария, Норвегия, бисёр давлат анами Freedom Mention. дига ягон чӣ дашноми ту ягон чӣ ёрдам намекунад, асабата беҳуда хароб мекунӣ. ҳама тараф танҳо буро анамҷа Freedom Mention навис. таҳқир накунем. ҳама тоҷик аст. ягон кас инҷа бегон нест. пушти анамин бозиёба ҳамаша таҳлил карда буромадагӣ одамои бегона меистанд. одамое ки манфиат мебарад аз Тоҷикистон. тамом. дига ягон чиз не. одамое ки манфиат мебарад барои зиндагии худшон мора ҷанг мемонад. ана ҳамин чиза мо бояд аҳми этап гузарем. касе ки одамои калонтар ҳастен, сиёсатмадоро, политико, одамои қишри фаъолони ҷомеа, рӯзноманигорон, ҳуқуқшиносон, кормандони мақомоти давлатӣ, раисони ҳаракатҳои мухолифин, роҳбарони ҳаракатҳои мухолифин, сардорони ҳаракатҳои мухолифин, ҳар касе ки ҳастен телефона мондагӣ мебуроем, суҳбат мекунем, ҳамара ман мефаҳмонам, низомномашам роӣ мекунам барои азнакамлени шинос шудани шумо ки мақсад ва омили ҳамин чиз. бо сраза чӣ шумо зиқ мешавед ки яке столтона мегирад. ягон кас столи шумода, столи ягон кас чақqa шудагӣ. мо мардум азоб кашидем, барои анама камера регистратсия кардем. анамин ягона созмони миллат тамоми давлатҳои дунё анамин проекта тасдиқ кард. дига ягон проекта тасдиқ кардагӣ нест аст. ҳамаш медонанд номераша дорам ки рақамаш як аст. як дига ду нест. агар якта мешуд, якта дига ай пеш мешуд. анамун мисол и ду мешуд. и як аст рақамаш. барои анамақа ҳар кадоми шумо мехоҳем ки
ба сабру тоқат бошем. ҳама тоҷик аст, дашном вабше накунен ягон каса. бас аст зан фарзанди якдигаро нишон додан, таҳқир кардан. гуҷое ки мо хато гуфтагӣ бо мегӯем, бахшиш мепурсем. гуҷош ки маъқул нест дар писои мо мегӯем. буроем мода бугӯем ки ҳамуна блок дамон мо мегирем, пешниҳод мекунем созмони милали муттаҳид. ӯ айрӯи санҷишҳо барои анамин чизҳои муайян кардан санҷиш гузарондан дар кор буд. киҳо чӣ хел аст, чӣ хел реаксия метавад. ҳама чиро мо санҷиш кара биромадем. фаҳмидем? барои ҳамин танҳо мақсад ҳал кардани проблемаи ҷой дошта. ман шуморо гуфтам, тамоми одаме ки тоҷика мухолиф меандозад, чӣ дар русия чӣ дар дигар ҷо истода вай нон мехӯрад, ҳамон одамое ки манфиат дорад аз тоҷикистон, ҳамуно тоҷика байнаш ба мухолифат меандозад, ҷанг медозад. сабабош анамин, омилаш ҳамин. барои ҳамин қа бубуроем чӣ коргарои ман гуфтестам, чӣ ҷониби ҳукумат, чӣ ҷониби оппозитсион, бубуроем плашаткае ки давлатҳои пешрафта ҳама тамошо мекунанд, анализ мекунанд, стрим дорад. гуфтестам ки агар суҳбат мекунанд бугӯен пешакӣ мебуроен, шитоби дашном накунем танҳо, чӣ оппозитсион чӣ ҳукумат. дашном накара якдигар кати якдигар и байналмилалӣ дар регистратсия шудагӣ. ман шуморо мегӯям, гуҷо дашном мекунед мо кур мекунем, гуҷо ба таҳқир мекунед, чӣ коргари чӣ мухолифа таҳқир мекунед, чӣ ҳукумата таҳқир мекунед, мо кур мекунем. запомни, барои он ки и барои ихели плашатка нест, таҳқир кардан нест. дипломатична фикрата баён кун, озодона гап табугу. барои анами қайку ягон вақт ӯ чизое ки сохтагӣ ҳастанд, ӯ интереси худшонда кор мекунанд. ӯ официально ҳамчун ҳизб ҳаракати сиёсӣ ҳам регистратсия шудагӣ нестанд. ӯ просто ҳамахи ҳаракат сохтагианд, худшон нишон. ин регистратсия шудагӣ чизае? танҳо мардума регистратсия карданд. барои он ки ман ай вақташ гуфта будем, мо бисёрем, мардум бисёрай, сиёсатмадор бисёр нест, мардум бисёр азоб кашидааст. мардум азобе ки кашидагиай мардумай, тирмадан мардумай, мардуми оддӣ тирма шудагиай. ягон бачи мансабдор чи аю тарафиш чи аю тарафиш он кас нест. хеши ягон одами инами мансабдоре ки чи тарафиш чи тарафиш нест тирмада. танҳо мардуми оддӣ тирмадаа. барои анами қа сабаби омилош ҳамон одамое ки бегонае ки пушти ишта пушти уда мухолифат меандозад, мардума ҷанг медозад, ана ҳамон сабабоя барҳам задан. зан фарзанд ин чизоро накунед, таҳқир накунед. шахсияти ягон касба сиёсат хеле ҷое нест ки зан фарзанд. ман шуморо мегӯям, ман занамам гирифтагӣ, фарзанд ҳама чизи мара гирифтагӣ. одамои наздики ман куштагианд, се каса. фаҳмидем? ман қасд медоштум, ман ҳозир инамҷида ҳақорат мекардам шуморо. ман намедонам ғараз медоштум, мегӯям ку низомномаша даҷа пешниҳод мекунем ку чӣ ҷониби ҳукумата чӣ оппозитсиону. ҳамат мехони ана низомномаша худат фикр мекунӣ ки чиста дилу нияти пок катиай. барои он ки давлатҳои абарқудрат, созмони милали муттаҳид, то инсон ки шахсан шинос шуда определённи таҳлилоя нагзарад, таҳлилоя аналитически системаи дунёе нагзарад, намешавад. мо ҳамин ҳаракати сиёсӣ ва ранги дига ҳаракатҳои сиёсӣ барои коғазча сумам намегӯем. ҳаракати сиёсӣ аст. намедонам азоҳақиша аз рӯи ҳамун чиш низомномаш муайян кардагиаст, ҳама хеле меспорад. ҳаракат танҳо расидан ба демократияи пок, прямая демократия, демократие ки мардумӣ аст. ман шуморо гуфтам, ҳар як минтақа ба, ҳар як ноҳия ба, ҳар як шаҳр ба бояд кадри маҳаллӣ роҳбар бошад. кадри маҳаллӣ ранги давлатҳои аврупо, ранги давлатҳои амрикое ки аксар мухолифо зиндагӣ дорем. аксариятат ҳамин ҷода ки зиндагӣ дорӣ, ана ҳамин ҷода анами хел ҳаст, ана ҳамон этапа гузаштан. бе ҷангу бе якдигарта таҳдиду намедонам дашном кардан. барои ҳамақа ҳама таҳурмат мекунем. ҳамин 30 минут мо баромад мекунем тамом. касе ки хоҳиши дар оянда баромад намуданро дорад, гуфтание дорад, мебурод, озодона фикраша баён мекунад. вақте ки тоҷикистон ҳамин одамоя
мавриди кофту қов таҳдид дига чӣ қарор медиҳад мо ҳамаи ҳама одамоя спискаша созмони милал европарламент амрикода метем санксия пешниҳод мекунад нисбати ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва шахсоне ки ан ҳамин кор ба даст мезананд барои он ки мардумӣ аст ан ҳамин чиз фаҳмидем барои ки мардумӣ аст мардум бедашно беҳақорат ҳама фактҳои ҷамъ карда ҳастанд танҳо ин як бори дига мардуми тоҷик ба шансе ки танҳо ман ҳастам мада тоҷикӣ мегӯям ки куҷода хато гап зад чӣ ҳукумат чӣ намедонам мухолиф ки дискуссиятон нито шуд ҷанг кардем як байни якдигар мегӯям мо кур мекунем як шитоби мардума иғво нахезонем фаҳмидем ичи ӯ фикрое ки шумо мекунед ӯ одамое ки шумода фикрое метан ӯ хато аст ман шуморо якум бор гуфта будам дунё контрол дорад дунё идорашаванда аст ва ҳар як кунҷи дунёра назорат мекунад барои ана ҳамиқа чизае ку чӣ мансабдор чӣ касе ки бошад ягон кас нияти ғараз накунед барои ҳамиқа ҳамаи ҷонибҳо бурод гап занад фикраша баён мекунад мебуроен аввал чӣ гап мезанӣ мегӯӣ барои он ки мардума тафриқа андохтан дар кор не мардума таҳдид кардан дар кор не мардума намедонам дашном кардан зану фарзанди ӯро гап задан мумкин не барои он ки сиёсат ҷое ки проблемаҳоя гап мезанӣ дипломатична проблемае гап мезанӣ на основании конститутсия мегирӣ то моддаи 47 конститутсияи ҳар як одами озодихоҳ демократхон чӣ навистагӣ аҳмунҷа бигир гӯё ки ман ҳамин модда ба ҳамихел навистагӣ аз чӣ сабаб ҳамихел анамихел рафтан мегирем барои он ки проблемаи тоҷика ягон кас дига ба ин даромада ҳал намекунад барои он ки проблемаи дунё аз ия ҳам бисёртар аст фаҳмидем проблемаи дунё аз ия ҳам бисёртар аст лекин назорат шаванда ҳаст Тоҷикистон ва барои якҷо шуданаш танҳо тоҷик худаш ҳамаи тарафҳои мо интизор мешем бурод кадом вақт чанд соате ки мехоҳад суҳбат кунад фикроша бугуд баён кунад ҳатто куҷое ки ҳаракати сиёсии мардумии демократии Тоҷикистон куҷое ки хато гап зад ҳамунам бугу мо бе ягон таҳқиру таҳдид просто гап зад мо гӯш мекунем агар куҷое ки хато бошад тибқи қонунгузорӣ тибқи ягон чи нарм қонунҳои байналмилалӣ хато гуфта бошем мо тасдиқ мекунем он чизе ки мо кардем барои санҷидани ҳамаи круги Тоҷикистон буд барои чӣ мардуми оддӣ ҳам қурбонӣ мешаваду барои чӣ определёни одам қурбонӣ намешавад мо таҳлил кардем исбот кардем пешниҳод кардем ҳамаша гуфтам ки уна диплом ҳамаша ман пешниҳод кардам нишон додам барои ҳамақа ҳамата ҳурмат мекунем дӯст медорем каседа бадӣ надорем кина адоват надорем он чизе ки мо гузаронидем мо ҳамчун мардуми оддӣ ҳақ доштем ки гузаронем таҳлил кунем барои он ки чанқае ки шумо сиёсатмадоро мухолифои роҳбара чанқае ки шумо ҳақ дорем тоҷик гуфтану аз номи Тоҷикистон гап задан ба мо ҳам мардуми оддӣ ҳамиқа бисёрем ҳақ дорем ҳамон ҳаққи гап заданомоя регистратсия кардем дар арсаи байналмилалӣ барои ҳамин ягон кас шубҳа наравад ман ҳамаро ҳурмат мекунам гуфтагиём ман ҳамаро эътироф мекунам ман он ҷои идеологияи демократӣ мекунам дастгирӣ мекунам лекин он ҷое ки идеологияи оилавӣ идеологияи як намедонам як территория чӣ аст ман дастгирӣ намекунам ин фикронии шахси ман аст барои ҳамақа буроен гап занен фикротонро баён кунен ҳаракати сиёсии мардумии демократии Тоҷикистон дар оянда амод ҳамихел барнома бурдан мегирад одамо ҳаст одамои нав ҳастанд ва ё мебуроянд гап мезананд одамои нав уже дохил шудаги иҷода ҳаракатда мебуроянд гап мезананд фикрҳошонро мегӯянд идеяҳошонро пешниҳод мекунанд ҳаракати мардумии ҳамун партизану озодихоҳода ман шумода мегӯям ки як бори дига ки дунё ки дигар шудааст ҳамун яроқи ҳамун озодихоҳоям анамин средства массави информатсиони служба шудагиаст ҳамин чида полеҳои чи ҳамин информатсионӣ барои ана ҳамина мо регистратсия кардем
танҳо дашном намекунед. Freedom mention Таҷикистон. Ана ҳамин ҳамата озодӣ мебарад. Ман ҳамин калима ин история исбот кара омадагӣ. История исбот кара омадаги ки мана ҳамин калима танҳо озодӣ мебарад. Freedom mention Таҷикистон. Тамом. Як тоҷик барои ҳама, ҳама тоҷик барои як аст. барои ҳама саломат бошон, зинда бошон, ҳамата ҳурмат мекунем, эътироф мекунем. касе ки чӣ фикре дорад, ақидае дорад, ҳаматона дастгирӣ мекунем. касе ки омаданӣ ҳастен ҳаракати мода, одамое ки мухолифое ки идеологияи демократӣ дорен, бубуроен мода ман низомномаи роӣ мекунам, мехонен, ҳамаш уҷа навистагия, ҳар яктатона функсияотона даже таҳлил кара буромада навистагия, мехонен, худтон биёен дари мо кушодагӣ аст. мо намедонам а як минтақа намешад, ҳамаи манотиқ яктаи инсон мешад, яктаи роҳбар мешад ки ҳамун ҳама як хел голос дорад, ҳамаи баробар голос дорад дар ин ҷо ва ҳама каса бояд проблемаҳои ҷойдоштаи ҳал каранд. Иҷада минтақабозӣ, он чизаи маҳал, дига чӣ мо ин чизоро запрет мондагия. қонуни низомномаи ҳамин қонун запрет мондагия. Иҷада танҳо якта калима аст. ҳама тоҷик аст ва барои Тоҷикистон аст. Тоҷикистон якта аст рӯи картаи заминда. барои нест нашудани Тоҷикистон ҳама буро алоқада суҳбат кун, буроен мо пешниҳод мекунем, мехонем. А фейсбук да мо мондагием. Он чизе ки дар дохили ҳамин канал да ҳамун чизое ки мо таҳлилӣ мондагием, гуҷо шумо да писанд нест, ҳатто баъзе қаҳр мекунем ку шумо ако роҳбарем, баъзе инсон қаҳр мекунад. ҳақда яке агар писанд набошдигар бугӯем мо блог да мемонем, буромада бо гап задан гирем. гуҷое ки мебуроени хато суҳбат мекунем, гуҷода яке айдаҳам буромада медонанд ягон калима, мо худ мо бо мегирем, туғрӣ мекунем. ягон проблема нест, ҳама тоҷик аст. принсипаш ҳама хел аст. ин ҳамин ҳараката, ин ҳаракати мардумӣ аст. мардум худаш остинша барзад, дига шумо да мо пешниҳод кардем, гуфтем оштӣ шавен, сари миз бишинен, якҷоя шавен, ҳама чиро пешниҳод кардем, накардем. мо пешниҳод кардем, ҳамаш гузашт, ҳамаш тасдиқ шуд, моро тасдиқ карданд, моро эътироф карданд, моро рақам додагиянд, ҳамаша мо додагиянд ки мо шуморо эътироф мекунем. ҳамчун мардум эътироф мекунем. голоси мардум асос аст. мо мардум ҳастем. ана ин площадка мардумӣ аст. ҳама буё, ҳама дуро, мо ягон каса таҳқир, ягон чӣ намекунем. танҳо таҳлил мекунем. гуҷое ки проблеми мардум ҳаст, мо ошкор гап мезанем, бе таҳқир, бе ягон дашном. гуҷое ки проблемаи мардум аст, ошкор, бе таҳдид, бе ягон чӣ гап мезанем, ошкор кара метем. гуҷое ки бозиҳои сиёсие ки дурӯға барои мардума подстава кардан, дига коро меравад, ошкор гап мезанем, суҳбат мекунем, таҳлил мекунем. он ҷое ки мо мебинем, чашмамо мебинад мардум, мо гап мезанем. ин мардумӣ аст. барои анамиқа ҳамаро эътироф мекунем, ҳурмат мекунем. саломате ки мехоҳем ки ҳамун низомномаи ҳамин ҳаракат кати шинос шавем ва қонунош ки регистратсия дига чизош кати мо пешниҳод мекунем шумо. ман нишон метам худтонда любой кати видео гап мезанем, ман нишон метам ҳамаша. а касе деки низомномаш дар кора, мо низомномашам пешниҳод мекунем. ҳама ҷо тасдиқ кардаги системара. барои он ки ман специалисти мутахассиси ҳамин соҳа ҳастам, дипломи Созмони Милали Муттаҳида дорам. барои яке аз диплом конфликтни ситуатсияи дохили давлатӣ ва байни давлатиро ҳал кардам. ман медонам ки сабабо куҷода, лекин касе ки ҳама ҳастен, мара ай тоҷики худтон тарбия кардод. Созмони Милал ҳамин проблеми ҳамаи тоҷика решат каранда, ҳамин мара ай тоҷики худтон тарбия, но қасду бадбиниро ҳамаша дур кардам. нест дига ҳичи. ха киштан, ха пешонӣ будай. намедонам ҳаётама сӯзондан, намедонам ҳама чӣ ма гирифтам, пешонӣ будай. мо он чизе ки ҳастӣ навистагӣ, мо аю даст кашида наметонистем. барои намиқа ягон каса мо бадӣ надорем. дохили озодихоҳӣ ки ҳам партизанои дохил ҳастен, аккаунтотон
айни ҳол Эмомалӣ Раҳмон анаму ман гуфтаги система ките мера. Ананимни система ките ҳаракат мекунед. Ягон киса гӯш накунед. Ин мардумӣ аст, чизе ки ба мардум тааллуқ дорад. Буро суҳбат кун, ман гап мезанам, бо мефаҳмонам дигарча. Саломат боша ҳар як кадомат, зинда бошед. Мардум эътироф кардааст Созмони Милали Муттаҳид, ҳамин ҳаракати мардумии озодихоҳи демократии Тоҷикистона, мардумии демократии Тоҷикистона регистрация кардааст. Давлатҳои аъзои Созмони Милали Муттаҳид регистрация кардааст. То Амрико, то Европарламент, то Хито, тамоми давлатҳо. Ман шумода мегӯям. Барои он ки мо дар ҳақиқат радат карда будем. Мо исбот карда додем ҳамин чиза. Дар арсаи байналмилалӣ исбот карда додем, фаҳмонда додем. Мо таҳқир накардем ягон киса. Сиён намедонам, дашном накардем. Фаҳмонда додем аснавани факт, далел 4 солу 5 сол. Ин ҳаракат аз ҷониби олимо, аз ҷониби равшанфикро, аз ҷониби фаъолои ҷомеа, аз ҷониби фаъолони дин, фаъолони дин, аз ҷониби мутахассисон, ҳуқуқшиносо, коргарои давлат, ҳукумат, оппозитсион, фаъолони оппозитсион ки ҳамин чизо монда шудаги ҳастанд. Аз ҷониби ана ҳамоно пешниҳод шуда буд, ҳамаша далелу аснод қатъӣ пешниҳод карда тасдиқ шудаги ҳаракат аст. Мо ҳамаро ҳурмат мекунем, эътироф мекунем. Каседа бадӣ ҳусумат надорем. Танҳо плашадки мардумӣ аст. Бубуроен, суҳбат кунен, фикру ақидатона бигӯен. Саломат бошен, ҳама зинда бошен. Дига мо касе ки фикру андеша дорад дар оянда барномаҳо он проблемое ки ҷои доштаро барои ҳал кардан одамо мебурад, одамое ки нав аъзои ҳаракати мо аст, ҳамон одамо минбара метем, барои он ки мардумӣ аст. Мебурон, суҳбат мекунанд, фикрошоно гап мезананд, ҳамун гуҷода чӣ шидагӣ ҳамаша проблемаошоно гап зада проблемаҳои решат кардан. Мо ягон каса нисбаташ таҳқир, туҳмат, нааснавани факт, далел гап мезанем. Санҷидан ки ҳама ҷода давлатҳо кати аксар созмонҳои байналмилалӣ как Human Rights Watch, Amnesty International, OBSE, ҳамин организатсияҳои байналмилалӣ дар мо ҳам шомилва ҳастем, аъзо ҳастем ва ҳаққи гап задан, баромад кардан дорем, мактуб навистан, ҳаққу ҳуқуқи шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон ҳимоя карданро дорем. Низомномаша мехонем, ҳамаш подробно нависагӣ бародари ман. Ҳама зинда бошен, саломат бошен. Мо каседа чӣ надорем. Барои ҳамин дари мо барои ҳама боз аст. Саломат бошен бародарон.